батли Марио қати навигдам 100% Марио мезана навика. Куҷо медонӣ? Яъне мо общим ака лицемер нестем. Да иҷара мехелем, да берун мехелем ака. қати реклам рафт омад дорем? Рекл ака. Медонӣ ки қати дар яшо батл буромадиста? Может барои сум бошад. Шумо интересне мумкин вай барои сум мебурои ака. Дисам мезанум ошиқи мехонум ам лучи пешравӣ кинам як час гӯш кина. Дар яшо батл кардан хоҳиш надорӣ? Ма ака ягон состаракш бошам мекунам. Любой зот чи қати мекунам. Ки буди дага ма дар рекл. Ранг медонӣ ки гап задем, ранг шахер гап задем. Не астағфируллах. Мигратсионкатон бучидагия ёки як соли охир дар Россияин ва бояд сарҳад бигзарен. Ҳама дар роҳи осон ва арзон и аз хизматрасониҳои Муҳаммад истифода бурданай. Муҳаммад шуморо айҷотон мегира ва сарҳада бе ягон проблема мегзарона ва обратно меоратон. Барои ҳамо айноми репортал гап занем 500 рубл скидкаш гарантияш қатия. Ассалому алейкум тамошобинони гиромӣ, барномаи суҳбате ва имрӯз дар меҳмонии мо Street Stars Kenzo ки Street Stars Искандар яъне Баҳром ёки дар гузашта Street Stars боз таздиқ кард ки дар гурӯҳи Street Stars қабулш кардак ва чхелай гурӯҳ да гурӯҳ будан чхелай бе гурӯҳ будан чхелай аз шенёра якам тарсу ма да и бачаҳо да жизнам ягам да репам ҳамаш да ягам аввал да салому алейкум бародарои ғариб бародарои Тоҷикистон бародарои комментчико ҳама каса салому алейкум маро хушрӯ шинохтем да бораи гурӯҳ акаҷон ма ёраям кӯдакӣ мешинохтам акаи Баҳром ма ҳамаш аялам мешинохтам ма бисёта қатъи хидорамати ака будам аим кӯдаким ака ма да фарқ надорад чи дар репай чи дар ҳаётай мо общим ака лицемер нестем да иҷара мехелем да берун мехелем ака ҳама акау додар иҷаи хеле гап нест ки тошто ту пул бисёра ё ки ту пул надорӣ ҳама яга яка иҷада савол ма буд ки ашушениё дадани Street Stars хелай берун аз Street Stars 100% яка чи хеле ки ма будам аму хеле ма неози қизқизак гирифта одаморо дист бизанӣ ё ки аяла фарқ надорад ошиқиша ма бастаем ма фарқ надорам ма аяла дисам мезанум ошиқи ма мехонум ам лучи пешравӣ кинам як час гӯш кина мега ки хая мин пешравӣ кардеста ҳози бисёртар қати ки рафт омад дорӣ рафт омад ай мобайни ами реперо ё ки реперо ма вуруд ягон чи кор надорам ягон чи қатиам салому алейк нестим мегарзем бачакои химон ман намешиносам ягон чи ака мақсад ки хеле хай ҳаста бачакои наи лео бародарай мелон мақсад ё дига аслан нишам мелон репа бас кард буди хай ака вай да ҳаёт муда бародара реп да фаҳмид чӣ хеле ки медонам қати реклам рафт омад дорем медонӣ ки қати дар яшо батл буромадиста Искандар трейдер ҳар рӯз дар телеграми шуморо то $200 кор кардана ёд мета ва кадоме ки через силкаи мо медроя подписатсия мекунад ва дар комментарияш менависа ки мо ай репортал омадем 100 сомон дар прямой эфир меташ барои ҳар рӯз қатиш $200 кор кардан марҳамат кунед дар телеграмаш подписатсия кунед ва прямой эфириш дар чизе мега ҳамвора иҷро кунед хабардор ҳастам хабар фаҳмидӣ чӣ хеле чи стоит ам батл қаддан хая ки чӣ хе бугум ака и ами мега ку мардак ма да сум бутел любохи қати любохи гав мезанам может барои сум бошад шумо интересне мумкин вай барои сум мебурои ака и чиза фаҳмида яъне вай далешона мебинам не хай вай мебинашаву мисоли гап ки уда интересне ака руча муда вай да батл дар кор ака аудитория может сум ака ҷар ҳар хел фикр кардан может далешо батл кардан хоҳиш надорӣ ма ака ягон состаракш бошам мекунам любой зот чи қати мекунам фарқ надорад бос вай аудио батл карда будан нича шуди не бо ма ҳол бо ма медонам ки ака чӣ хелай бо ма мехезим ягон чизи соз мекунам бо мехезим меҳнат мекунам ака бо ду ҳарифак пайдо мешав мега ки не карочи авваяй и метона и хеле хеле ма барои амика одамои дастойни карочи ма ака ба худо барои батл ма инҷа мақсади ма барои батла ин организатори бақувват боша мақсад мо да хеле чи не хеле хушу маслиҳат мекунем мебурем я батли аҷоибо чиста фахирӣ ай тарафи Street Stars мас Scarface бачако ҳама мекуна пашти ҳама фарқ надорад кияй чия бире ай Россия меёре ай касе биёре любой зот чи қати батл мекунем луча ме одамои дастойни боша ака ма выездит маҳкам нест не ма
ягон бо нарафтагиму бояд мерафтам нарафтам. Организаторои батл да Федерация Русия бисёрен ва фикр мекунам баъд ёзами шумихе батл хистан мо бисёртар мешавем барои ки ма дидестам чӣ консерт ташкил дорем ва кадомет Москвада бошем мисол шаҳтимда муроҷиат мекунем ки як батл ташкил ки брат батлам созай консерт медонам ка як крутое но батлам созай ва ина бачаҳои Street Stars қати яке аз аъзоҳошон ҳамкорӣ дори басте ва ин бачаҳоам тайёрам ки батл кунанд хай камтарак расход мекунӣ лек бо брендта калонтар мекунӣ ва фикр мекунам главни гонорараш абтан фарқ надорад ки ёки не ягон зот шахат фарқ надорад ма мнениям судиёро амадан интересне барои чӣ ки мардум хеле чиза прекрасно ина батлои чанд касоро дидем судия буд не ки мака дахал да мардум ака легенда дига кас буромад ку вибр хати ки батл кад батл ки бирдага ма да рейкл Ты да рейкл ёки реально рейкл? Реально, ами рейкл, ами любой зотш мега ака и я мнение тока ма иҷара ҳал кардан наметонам мисолига бисёриё ами чиза гуфтагиам ки тошто рейкл бирида ба мнение ма ака ма да онҷа будагим 100% рейкл задагиаша ана ёзи батли марио қати навигдам 100% марио мезана навика ки ҷо медони яъне яке марио тайёрӣ набина мариора ма ай кӯдакӣ мешиносам ва кия чиай вай бояд стрелкара мон бояд анами намуз кулакшай ку сирхакш бояд ана онҷа дабзанака мақсади ма меае ки ман у акара хушрӯ мешиносам медонам 100% боварӣ дорам ки акаи маъруф лучи ами ё мекуна ака хушрӯ тайёр мемина ё ки намекуна он чиза ака фаҳмидӣ вайна хеле бачаи хеле қати кор кардагиай медони кияй чиай 100% акаи маъруф хеда муваффақият мо ба дили пир гуфта метонем касе чизе фикр мекунад то што судияи кия ва чияй мо да акати по-любому оли батл ношида мо да баридаги акаҷон 100%. ранги медонӣ ки гап задем ранги шахер гап задем не астағфируллоҳ накунед шахер гуфтам ки ба худо карлион задаги вайна бо маълум шид ки чӣ гапа гуфтум ки бирида буд ба худо рейкл бирида не мо ами гап монда мести ҳақиқат амиаё ака не нестаё ба ман мақсад ман медонам ки может из-за того что ки ты қади марио наздики баъди барои миқаву верни не акаи ки агар марио бой бута метавони бигӯи бой дод агар хеле натури текстша нахона ё ки текстша бихонам но маҳорат камтар систик на марио да ай навигда қоил шида не ма да марио ма да фарзанд дорам ма хеле бига ака ози ма қати ки тока марио штагим навикам мақсад штагим ака мақсад чақчақ кардагим мо да ягон бадиш нарасида ака мисоли ягон гапи безебрам нафта ки мана сахт бараса ма чиста ба мнение хеда мегум ки ама акаи маъруф виам хеле одами феле дора ки ҳами кор акад хушрӯ мекуна ма хеле боварӣ надорам меги ку сиск наисуса ма боварӣ дорам ки ама ака раска ки сулов акад ва мекунам агар имконият боша мисол баха барои кор ягон розыгриш кунаву як дута билети питер барои батл да тамошо кардан пешниҳод кунад ҳамун розыгриш иштирок мекунӣ ки чтобы ҳамун батл барои тамошо кунӣ 100% ака ма ҳозир кадом жанро да реп хондеста ма ака гуфтум ку озина гуфтум ма ранги ака намегум ма бастаему ма кензоим Street Stars короче ма ами кадомеш ака буфорам омада ами реб ами чия якаҷон за ами кайфияти реперо да чия да запис кардана яка ахдом ами чиза судия фарқ надора ака кадомеш ки мақсад Friends group да мастайна яка ҳасан аку маъдудов да фарқ надора ака ҳасан я фрибойс аку вайда мо фаҳмо ниша хай борга табрик мекунем брат барои да группаи Street Stars дар омадан гап нест акаҷон ки камтарак сухано дорам иҷозат брат короче ман тамом шид я идея дорам я план дорам то што намере питоҷик хомӯша ҳеҷ ка гап чап накардестай нашоти визов гуфтум ина бо мегум ина визов любой зоте ки камтар хича медона ки кия чия бигирена ташкил кина организаторо ма тайёрум ҷада бо бачаҳо тайёрай бо нашоти яда проект дорем ки хати бачаҳо чизе ки шумо комментария да савол метиҳед барои инае ки инае чи инау хали любой савол да хати ҳар як бачаҳои Street Stars савол ҷавоб меша ҳамеяи первый план ба дуюмаш бо клип дорум акаҷон насиб боша мегум сета клип кунам
اگر بخوایم اصلیت میکنیم نه کاروچی های کدام کی اکا مقصد همین مسئولیت رو بپذد فرق اگرم تو ادین فایل چکنی ما نمیاد دیگه ایسه اما عادت برای ایسه نمیاد خیلی که ما اکا ایدمی پیشروی موزی پاکشت و هیچ کده کار نداریم کسی دشمنه خیلی اصلا اسمس که توره هم مثلا میبینیم تا ما خیلی لیتسیمر شده نمیتونیم که اینجا دوز چی بگیم و بریم پیشتون چی بگیم برای اول همه دا موفقیت همه دا چی اینا با خیلی خرسان شده مکای دکتر پیش دیدیم زنده چید برادر رو ایمو فقط پیشرویش داد که تمام همه دا چی کنزو تی جی او کانال کنزو تی جی را پادسا کنیم بچه‌ها و اگر که کدوم با باید که می‌داره کیه ای منی بدرو کانال کنزو تی جی دو تا ترک خوندگیه یا با بدرو استیل شگوش که بعد بدرو کیه ای بنویس اوکی سلامت باشه خدا احتیاط کنین در اینستاگرام هم کنزو تی جی ساعت فوزه که سلامتی